ҳақиқатан шайтон душмани моай. ӯ як нафар будаст мега ҳар рӯз 1000 бор лаънат ба шайтон мегуфтаи баъд хоб мекай. лаънат ба шайтон мегуфтаи хоб мекай. як рӯз мега ми такия деволда мега хобш буд. баъди 1000 бор лаънати ба шайтон гуфтан баъд хобш буд. баъд мега як дам буд ки коми бедорш кард. гуфт бихез, гуфт ки девол бемадорчопай ҳозир дар боло чапа мешавад. гуфт бародари азиз, шумо кин ин қадар ман меҳрубонед? гуфт ман иблисам, ман шайтонам. оғи гуфт ту медонӣ ки ман ҳар рӯз 1000 бор лаънат бар ту мегӯм баъд хоб мекунам. гуфт ман медонам, лекин ман дар як чиз ба ту душманам ки одам дар зели девол монад шаҳид мешавад. инами девол бемадоре, то тайда мемонӣ дараҷаи шаҳидӣ мебарӣ. барои ман ҳамин чиза намехоҳам. ман нафрат дорам ки ту шаҳид бимбарӣ. бихезай тай девол бара як ҷуда мақсад қатори бимбар. о шайтона душмани шабинда мақсад. ё як саҳобара қиссаша меорад, мега ки вақте мега дарҳоша мебастай баъд хоб мекай ки ҳеҷ кай хоб бедорам накунад. вақте мега як тарахопраха шинид, мега гуфт ки гуфт дар иҷа гуфт мара намемеонӣ хоб кунӣ. мега садо омад ки ман иблисам. гуфт чӣ мехоҳӣ? гуфт охир вақти пешин ҷамоат шуде намери ҷамоатам хонӣ. охир гуфт ту иблис бошӣ, ту душмани ҷамоати, ту душмани масҷиди. гуфт дуруст мегӯӣ, лекин ҳозир гуфт ту ҳамин қадар ихлосат баланд яй ки ту ҳозир хоб дазадестай. ҳозир ту агар